алейкум дӯстони азиз, салом подписчико. Дата мошин омадагиа Тоҷикистон, дӯстони азиз. Тоҷикистон мераванд, бор мебаранд, одамани мебаранд. Ҳамин рӯз шанбе, ҳамин рӯз омадагианд. Ина даймами дар шаҳри Самара дар сеюм база истодагианд. Короче, килои бора 99 рубл мебаранд, одама 2999 мебаранд. Номи канал ҳатман гап занед, подписаться кунед, лайк, видеоро обязательно поделиться кунед, дигари одамо бифаҳманд. И фура нест, газел нест ки ман кунам, дам як рӯз пир кунам, дар як рӯз дарки кунам, дар 3 рӯз мерасад, дар 5 рӯз обши иншоаллоҳ соҳ саломат худо хоҳад меравад, мерасад 5 рӯз. Дар бисёр вақт бора ҷамъ кардан ва ҳамаш мошини майда худтон медонед, ҳариб 500-700 килои бор мебаранд мошино. Одам агар наёванд бора мезананд, одам агар биёванд сразу дар як рӯз раки мекунанд. Короче, килои бор 99 рубл, одам 2999 рубл. Хулоса муроҷиат гирем, номеро шояд дар таи видео мемонам, ай ҳар диша дам як видео беҳарча баса. Короче, як раз ҳадаш хешта буранд, ҳеҷ гап надорад. хулоса номерои худмани хе ҳастанд 91 ягон чишид ай худмани занг занед беҳтар мешавад. Баъд нагуфта намонам ки ҳамин бародаро пастаяни 12 солши, иш мега 15 солши, иш мега 12 солши. Хулоса дар мин раҳана ки аввалаш худо охираш худо соҳ саломат мебаранд, мерасонанд, одамои бовариноканд. 3-4 боши худм дар ин бор кайсанд, мардумани бор кайсанд, ҳамин одамое ки бор кайгиянд, бо ждат кардан ҳамин лар гусад, болош дар бовар ки мезанад, тахтаҳои 2 метрара мезанад. хулоса дар болош халадени кани диварани лубочи бор мекунад, сумка пумкара дар ҷой чӣ мекунад. Як одам агар биёва шарики мебарад, наёва ҳамута бора мегира мерава. хулоса короче, айсини Тоҷикистон, ин номероша мемонам, ҳатман дар кор мешавад. Видеоро то охир тамошо кунед. номероша ки истодан айсини Тоҷикистон чизени рӯӣ мекунем, меёра, одамани меёра, ягон хизматчи, ягон чизи срочнишид иншоалло ки далинаи пастаянианд. Толки аз шаҳри Самара не, любой шаҳр ами заказ ку мегира мераванд. хулоса ай Қурғонтепаанд. Так, душанбе мебаранд, Қурғонтепа мебаранд. Агар та бор бисёр объём бисёр шава, хуҷандани ленободани мебурдааст кулоб. вақте ки объём бисёр 100-300 кило боло бошад, кироӣ мекунад, мерафтааст. короче говоря, зиндаву сарбаланд бошед, худованд ҳаматон нигаҳдор бошад. кадмое ки хунаи фурӯшӣ, мошини фурӯшӣ, замини фурӯшӣ чизе доред, ин номерои 91 ҳатман занг занед, мегирем видеоро поделиться мекунем, дар ютуб мепартоем, штобе ки мардум бо бифаҳманд, кадми харидори, кадми фурӯшондаи, мақсад ҳамин номерои занг занед. зиндаву сарбаланд бошед, худованд нигаҳдор бошад.